Афсонаи ҷуворияк. Будааст, набудааст, як ҷуворияк будааст. Вай дар даруни як халтача ҳамроҳи ҷувориҳои дигар баҳорро мунтазир шуда менишастааст. Баҳор мешавад, маро ба замин мекоранд, месабзам, калон мешавам, барг мебарорам, дона мебандам, донаам шира мегирад, мепазад, олам аз авлодам пур мешавад, орзу мекардааст ҷуворияк. Ҳама маро модари мо, саравлоди мо гуфта, иззату эҳтиром мекунанд, дӯст медоранд, бигуфт ҷуворияк. Аммо рӯзе ӯро ҳамроҳи шариконаш аз халта бароварданду бирён карданӣ шуда, ба деги тафсон андохта кофтан гирифтанд. Дег хеле тафсида, ҷувориякҳо субсурх шуда, ба кафидан сар карданд. Ҳамон ҷуворияк дар ҳоли сурхӣ фикр кардааст, ки агар боз андаки дигар дар дег монад, бирён мешавад. Ӯ фикри аз ин бало халос шуданро кардааст. Вай бо ҳамин фикр ҳуппи гуфта аз дег паридасту таппи ба лаби оташдон афтидааст. Баъд ҷуворияк ҷонам халос шуд гуфтааст, ки як аловак аз даруни оташдон ӯро дида пурсидааст: «Ҳой, ҷуворияк, куҷо меравӣ?» «Куҷо меравам, мегӯӣ?» гуфтааст ҷуворияк. «Ман худамро аз марг халос кардам. Акнун ба саҳрои васеъ, ба ҷойҳои хушобу ҳавои сероб рафтаниям. Маро ҳамроҳат намегирӣ?» илтимос кардааст аловак. «Агар ман дар ин ҷо боз як дами дигар монам, сӯхта хокистар мешавам», гуфтааст аловак. «Майлаш, биё», гуфтааст ҷуворияк. Аловак хурсанд шуда аз оташдон баромадаасту ҳардуяшон ғелон ғелон рафтан гирифтанд. Ҷуворияку аловак рафта истода буданд, ки як хасак онҳоро дида пурсидааст: «Ҷуворияку аловак даст ба даст дода ба куҷо рафта истодаед?» «Моро мепурсед?» гуфтааст аловак. «Мо нобуд шуда истода будем, гурехта ҷонамонро халос кардем. Акнун ба ягон ҷои ором рафта зиндагӣ мекунем». Ҷуворияк сар ҷунбонда гапи аловакро тасдиқ кардааст. «Эй, ҷураҳои азиз, маро ҳам ҳамроҳ гиред», зорӣ кардааст хасак. «Набошад, маро ҳам пешруби ҷоруб карда ба даруни ахлот мепартоянд ва ё пешдаргирон карда ба оташдони тафсон ҳаво медиҳанд ва ман нест мешавам». «Хуб, ҳамроҳи мо биё», пешниҳод карданд ҷуворияку аловак. Баъд ҷуворияку аловак ғелон ғелон, хасак паррону ларзон, ҳар се шодикунону гапзанон ба роҳ даромаданд. Чанд вақт роҳ гашта ба лаби ҷӯе расиданд. Оби ҷӯйча шилдир шилдир кунон дар зери нурҳои офтоби ҷаҳонтоб медурахшид. «Аз ин ҷӯйча чӣ хел мегузарем?» ҳайрон шудааст хасак. «Биёед, лаблаби ҷӯй рафтан мегирем, дар ягон ҷо купрук будагист, аз купрук мегузарем», пешниҳод кардааст аловак. «Не», гуфтааст ҷуворияк, «купрук кофтанамон фоида надорад, илоҷи гузаштан ҳаст. Ту, хасак, купрук шав, ману аловак аз болои ту мегузариму баъд туро ба он тараф кашида мегирем». Хасак хуб гуфта купрук шудааст. Ҷуворияк зуд аз болои ӯ ба он тарафи ҷӯйча гузаштааст. Аловак бошад, дар лаби ҷӯйча истода фикр кардаасту нагузаштааст. «Ҳа, аловак, тарсидӣ чӣ?» таъна задааст ҷуворияк. «Ту тарсончак будаиву ман надониста туро ба худ шарик кардам». Ин гапи ҷуворияк ба аловак сахт расид. Вай суб сурх шуда: «Не, ҷуворияк, ман тарсончак нестам», гуфтаасту ба болои хасак баромадааст. Чанд қадам мондааст, ки хасаки купрук лаб лабкунон дар гирифтааст. Ҳарду ба даруни об афтоданд. Ҳамон замон аловаки бечора хомӯш шуда, пораҳои хасакро об гирифта бурдааст. Ҷуворияк ин ҳодисаро дида Аввал тарсону нолон, баъд гирёну ҳайрон шуда: «Оҳ, мани нодон, дурустак фикр накардам, таъна зада ҷӯраякҳоямро нобуд кардам», гуфта, афсӯси бисьёр хӯрдааст. Пас аз ин дили ҷуворияк ҷойи дигарро нахоста, дар ҳамон лабаки ҷӯй ба қабати замин даромадааст. Ҳамон вақт тобистон будааст. Тобистон гузашта, тирамоҳ омадааст. Оби ҷӯй ях карда, зимистон ҳам гузаштааст. Баъд ҳаво гарм шуда, баҳор омадааст. Дар лаби ҷӯй сабза дамида, гулҳои зарду сурх рӯида, райҳону занҷабил баромадааст. Дар миёни онҳо, аз ҳамон ҷое, ки ҷуворияк даромада рафта буд, як бех ҷуворимакка неш задааст. Ҷуворимакка рӯз аз рӯз калон шуда, қад кашидааст. Баъд ҷуворимакка дон гирифта, донаҳояш пухта расиданд. Донаҳои ҷуворияки аз дег гурехта доимо аловаку хасакро ёд мекарданд. Ба гузашти солҳо гирду атрофи ҷӯй ҷуворимакказор шуд, вале донаҳои ҷуворӣ аловаку хасакро фаромӯш накарданд. Ана ҳамин буд афсонаи ҷуворияк.